مراجعت به شخصانی که از شهر مسکو به سرحد قزاقستان گذشتن می‌خواهد مرحمت این کمپانی بهره شما. ماشین‌های زمانوی دارای وایفای بپل شما را برده می‌آورند. شخصانی که مشکلی با حجت داشته باشند این کمپانی به شما کمک می‌رساند. اگر از نام کانال بمینت شما زنگ زنید و رفته بیاین به شما 500 روبل اسکیپکه کرده می‌شود. نمرها برای زنگ زدن در بالای اکران و در اپیسانی مانده می‌شود. سفری خوش به شما خواهانیم هموطنان من. салом алейкум ба ҳама бародаро, ба ҳама подписчикои канали Беминат. хуш омадем бародарои азиз. имрӯз баъри шумо якчанд мошинои арзон пешкаш мекунам. сараввал дар видео лайк монед, дар канал подписатсия кунед ва фикрҳоятонро ҳатман нависед ва видеоро поделитсия кунед дар имо, вайбер, ватсап ки кори мо пеш рава ва мо ҳар рӯз видеои нав ба навор бигирем. агар ҳамин видео 15 000 просмотр бигирад то пага бо видеои нав мешавад бародаро. касе ки дастгирӣ кардани канал мехоҳад, марҳамат бародаро, маҷбурӣ нест. хмерем видеоро тамошо мекунем ва лайки бигирад фаромӯш намекунем. Opel Hatchback соли барори 6995, мотори 1.6, коробка механик, газ бензин. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш 24000 сомонӣ. номерош барои занг задан +992 935 99 90 94. номерои Тоҷикистонанд. шахсое ки харидоранд метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. мошин давлати хуби техникӣ қарор дорад, метавонанд занг занед. Opel Hatchback соли барори 6997, мотори 1.6, коробка механик, газ бензин. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш 31000 сомонӣ. номерош барои занг задан +992 937 56 0004. номерои Тоҷикистонанд. шахсое ки харидоранд метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. мошин давлати хуби техникӣ қарор дорад, метавонанд занг занед. дар видео лайк монем ва дар канал подписатсия кунем ва видео то охир тамошо мекунем. Opel фурӯшӣ соли барори 6998, мотори 1.6, коробка механик, газ бензин. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш 45000 сомонӣ. номерош барои занг задан +992 927 70 71. номерои Тоҷикистонанд. шахсоне ки харидоранд метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. мошин давлати хуби техникӣ қарор дорад, метавонанд занг занед. Daewoo Leganze соли барори 6999, мотори 1.8, растои бензин. ҳуҷҷатош 5 моҳи дига мондагӣ. нархаш 10000 сомонӣ. суроға шаҳри Ваҳдат. номерош барои занг задан 8900 24 575 68. номерои Россия. шахсоне ки харидоранд метавонанд дар имо, ватсап, вайбер ба ҳамин бародар муроҷиат кунанд ва мошина харидорӣ кунанд. мошин давлати хуби техникӣ қарор дорад, метавонанд занг занед. якчанд бародаро хостанд ки мо тикора ба навор бигирем. ина марҳамат соли барори 6997, мотори 1.3, коробка механик, газ бензин. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш 10000 сомонӣ. номерош барои занг задан +992 904 44 04 46. номерои Тоҷикистонанд. шахсое ки харидоранд метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. мошин давлати хуби техникӣ қарор дорад, метавонанд занг занед ва харидорӣ кунед. дар видео лайк монед, дар канал подписатсия кунед ва видео то охир тамошо мекунед. Lada Priora соли барори 12013 амсол, мотори 1.8, коробка механик, бензини холӣ. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш 53000 сомонӣ. номерош барои занг задан +992 900 83 71 17.
номерои Тоҷикистонанд. Шахсое ки харидоранд метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Мошин дар ҳолати бениҳоят хуб қарор дорад, ягон расход надорад. Метавонед занг занед ва харидорӣ кунед. Дар канал подписатсия кунед, дар видео лайк монед ва видео то охир тамошо мекунед. Рафтем. Opel Hajibek соли барори 6995 мотор 1.6 коробка механик газ бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Нархиш 23500 сомонӣ. Номерош барои занг задан +992 988 07 20. Номерои Тоҷикистонанд. Шахсое ки харидоранд метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Opel Hajibek соли барори 6997 мотор 1.6 коробка механик газ бензин. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Нархиш 23000 сомонӣ. номерош барои занг задан +992 904 77 17 17. номерои Тоҷикистонанд. шахсое ки харидоранд метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. ВАЗ 2107 соли барори 6 2007 сол мотор 1.7 коробка механик бензини холӣ. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархиш 22500 сомонӣ. номерош барои занг задан +992 188 85 85 55. номерои Тоҷикистонанд. шахсое ки харидоранд метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. метавонед занг занед. дар видео лайк монед, дар канал подписатсия кунед ва видео то охир тамошо мекунед. Opel Hajibek соли барори 6996 мотор 1.6 коробка механик газ бензин. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархиш 30000 сомонӣ. номерош барои занг задан +992 918 71 205. номерои Тоҷикистонанд. шахсое ки харидоранд метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Opel фурӯшӣ соли барори 6995 мотор 1.6 коробка механик газ бензин. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархиш 18000 сомонӣ. номерош барои занг задан +992 901 55 70 01. номерои Тоҷикистонанд. шахсое ки харидоранд метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. марҳамат ба хоҳиши якчанд подписчикҳо хостам ки мо ВАЗ 2199 ба навор бигирем. ина марҳамат соли барори 6 2007 сол мотор 1.6 коробка механик газ бензин. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. срочно фурӯхта мешавад. нархиш 15000 сомонӣ. номерош барои занг задан +992 908 99 94 40. номерои Тоҷикистонанд. шахсое ки харидоранд метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Mercedes-Benz соли барори 6999 мотор 1.8 коробка механик бензин. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархиш 45000 сомонӣ. номерош барои занг задан +992 974 35 35. номерои Тоҷикистонанд. шахсое ки харидоранд метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Daewoo Lanos соли барори 6997 мотор 1.6 коробка механик газ бензин. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархиш 13500 сомонӣ. номерош барои занг задан +992 911 04 96 96. номерои Тоҷикистонанд. шахсое ки харидоранд метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. метавонед занг занед. дар видео лайк монед, дар канал подписатсия кунед ва видео то охир тамошо мекунед. рафтем. BMW фурӯшӣ соли барори 6 2004 сол мотор 1.6 коробка механик бензин. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархиш 48000 сомонӣ. номерош барои занг задан +990 903 03 33 33. номерои Тоҷикистонанд. шахсое ки харидоранд метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. метавонед занг занед ва харидорӣ кунед.
Daiwon XC سالی براری 6996 موتور 1.6 کاروبکا مکانیک گاز بنزین ماشین در شهر دوشنبه قرار دارد. نرخش 14000 سومونی. نمرش برای زنگ زدن پلوس 992 903 303154. نمره تاجیکستان. شخصایی که خریدارن میتوانند زنگ زده و خریداری کنند. ماشین دولت خوبی تکنیکی قرار دارد. میتوانند زنگ زنید. دایو لاستی سالی براری 16005 سال موتور 1.6 کاروبکا مکانیک گاز بنزین ماشین در شهر دوشنبه قرار دارد. نرخش 28000 سومونی. نمرش برای زنگ زدن پلوس 992 987 38 3055. نمره تاجیکستان. شخصایی که خریدارن میتوانند زنگ زده و خریداری کنند. اوپل استراجی سالی براری 6999 موتور 1.6 کاروبکا مکانیک گاز بنزین ماشین در باختر قرنطبه قرار دارد. نرخش 28000 سومونی. نمرش برای زنگ زدن پلوس 992 905 90 96 97. نمره تاجیکستان. شخصایی که خریدارن میتوانند زنگ زده و خریداری کنند. ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد. میتوانند زنگ زده و خریداری کنند. دایو لاستی سالی براری 6997 موتور 1.6 کاروبکا مکانیک گاز بنزین ماشین در شهر دوشنبه قرار دارد. نرخش 8000 سومونی. نمرش برای زنگ زدن پلوس 992 907 35 72 72. نمره تاجیکستان. شخصایی که خریدارن میتوانند زنگ زده و خریداری کنند.